ассалому алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагитон иншоалло ба хайр бошад. Подписчикони азиз, ки имконияти Дубай рафтан дорад? Ба фикри ман дар ин замона ҳеҷ кас. Шумо дар ҷои иштагитон метавонед аз Дубай бор заказ кунед. Диден куртора украшенияшона ручная работа бо нархи дастрас. Касе духтарако оптови дона ҳам гирифтан мехоҳад, метавонед ватсапи анамин додаре ки дар рӯи экран мондагиам заказ кунед. Дар шаҳри Дубай қарор доранд. Чӣ намуд идея, чӣ намуд дизайне мехоҳед, сурат мепартен дар ватсапшон, шумода тайёр карда равон мекунанд. Чуноне ки гуфтам, дона ҳам абая доранд, оптови ҳам доранд, дар шаҳри Дубай қарор доранд. ҳозир барои Дубай рафтан омадан беҳад суми калон дар кор. Барои ҳамон шумо метавонед дар хона нишаста аз Дубай бор заказ кунед, борои бренд тоза дубайский балхой алманал духтарако. Нигоҳ кунед расветкоша чӣ хел бисёра качество бомба духтаро. Ба Дубай рафтан имконият нест, доставка ба тамоми шаҳрҳо доранд духтарако. Касе ина заказ кардан мехоҳад, ман роҳи осонша барои шумо ёфтам. Ман рақамҳои савдогарша дар рӯи экран мемонам, маълумоти бештарро низ аз худшон мегиранд. Чуноне ки гуфтам, ҳам оптови доранд духтарако, ҳам дона корои дастишон. Набуден чӣ хел хушрӯ. Абаяҳо беҳад бо нархи дастрас меоянд, карго кати бо равон мекунанд. Бо хубиш дар чие ки боршон тез мерасад духтарако. Нигоҳ кунед чӣ хел дизайнои фасон чиста гуфтива гапо бархатои королевский дубайский тоза ҳай духтарако. Мақсад кадоме ки дар шаҳрҳои Федератсияи Россия қарор доранд, барои савдо мегирен 10-15 нархушон беҳади бад бовар мекунен дастрасай. Ман ин чиза дидам, худам рости гап шок дағалтим. Хостам ки дар Тоҷикистон як мағозаи хидмат кушода кунам, ҳама хел чизоро заказ кунам. Аммо ман кори хидмат дорам, блогери хидмат кунам. Мақсад ки наметавонам чандта кора ба даст биёрам. Хулоса шумо метавонед заказ кунед духтаро, метавонед дар хона савдо кунед, метавонед гуфти вай гапо магазин кушоед. хай Федератсияи Русияда бисёр аз савдои хонагӣ шумо метавонед духтарако заказ кунед. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия, дохили Тоҷикистон бо нархҳои дастрас доранд. Аз ҳама хубаш доставкашон тез мераса. Ина духтарако абаяҳои аспака диден, тройкан ё кирта дорад, шарф дорад, абая дорад духтаро, качествашон анаме хел бомбай. Ман бисёр чизоро навор кардагим. Дар рӯи бор ҷанг шудагия духтарако, лекин ӯ бор тамом шид. Шумо ҳозир метавонед заказ кунед. ватсап дар рӯи экран духтарако, маълумоти бештарро низ ай хачон мегирад духтарако. боқӣ сарбаланду хона обод бошед. Ассалому алейкум. این دیزاینر را دیده سین در دین ابایم میرا مت کرو اینا ماشاءالله بهترین زکازو خیلی تیار شده اینا یک تا یک همه شما دا ویدیو میکنید دیده سین دیزاینر را ما پکری دیده را برام بدار داری تاگیز ایران شدیده اینا فقط میدونید که کجا میبینه سایتی دار ما کلکشن اوه بهترین این طرف کارو باید دیزاینر را دیدن فقط زکاز نوی دیزاینر بهترین دستوش دیده دیزاینرز کی چیسته این روشنای رابطه چیسته دوبایسکی ای برند فاطمه کلکشن بهترین ارگانزا کریسکی یکم سو دیدن اخی باجا ایدار इस तरफ में करो बाजा ऐसा आराम से इधर खवाता इधर पुशाक शिकत खलास बाजा